вақти ҳукмронии Сталин ба беҳад ҳама чи жестоки будагӣ. Баъд ман масалан ки ки демократия аст ва вақтҳо хеле демократия гуфтани гап набуд. Единственное чи то, что ҳамин правление дасти як казба буд. Бисёри корҳои однамо карда наметонистанд, даже однамое ки бегуноҳ буданд ва агар ки маъқул нашуд корашон ё гапошон мерафтанд мекуштанд. Сталин подшоҳи Россия буд, президенти Осиё. Хай сиёсатманд одами чӣ буда? Одами мефаҳмидагӣ ки гапаш қонун буд. Сталин? Сталин ра намешнасам. Бояд аз он мешнасам, бахудо намешнасам. дар вақти Сталин Тоҷикистон бисёр обод буд ва мардум вапше ва қасоқи надид. Камбудиёи Сталин дар он буд ки баъди вафоти он дар тарозу акидами мисол сиёсатмадорон вай мекунанд, гуноҳҳоша мисол нисбат ба хубиёш гирифта андоза мекунанд, ай гуноҳош зиёдтар мебарад. Аз ҳамин ҷиҳат Сталинаш шахсиятпараст эълон мекунанду ҳама он ноҳия, ҳама он шаҳрҳое ки дар ҳамон давра ба Иттиҳоди Шӯравӣ тааллуқ доштанд вайёра аз номи Сталин мегиранд, яъне ҳамун Сталинобод, Сталинград ҳамина ҳама аз номи Сталин мегиранд. ҳамин медонам ки ҳамун Россияда ҳамин корҳои чида пеш гузарган, ҳамин ҷои подшоҳ, ҷои Путиндан ҳамун Сталин буд. Сталин? Сталин секретарь ЦК Компартии.